салому дуруд ҳамватанони азиз. ба худо қасам, агар хапу хомӯш мемонем, дигар заминомонам кашида мегиранд. имрӯз аз хапиву хомӯшии мо истифода бурда аллакай даъвои мурғоб доранд. имрӯз қирғизҳо мехоҳанд, ки мо мурғоба ба онҳо битиҳем ва баъд онҳо коғазҳои марзиро имзо мекунанд ва шояд роҳи мошинои мо кушода шавад. ҳар зулме ки ино карданд, мо хомӯш мондем. ҳар бадбахтиву кинае ки байни мардум андохтанд, хомӯш мондем ва инак даъвоҳошон калон шуд. инак мехоҳанд, ки бо дасти худмон мурғоба ба инҳо битиҳем. агар як бадбахтӣ даъвоҳои беасоси қирғизҳо бошад, дуюм бадбахтӣ ин аст, ки баъди даъвои мурғоб дар Тоҷикистон касе чизе наменависад, касе чизе намегӯяд, на сиёсатшинос, на таърихшинос ва на мардуми маҳаллӣ. ман фикр кардам баъди баромади Собир Ҷаборов тамоми таърихшиносо ва сиёсатшиносо интернета пур аз навиштаву пур аз баромадҳо мекунанд. вале афсӯс, аз байн 2 рӯз гузаштааст, вале дар ягон ҷо ягон навиштае нест нисбати Собир Ҷаборов ё нисбати даъвоҳои ӯ. шахсое ки Афғонистон гуфта худтонро медуронед, Афғонистон гуфта чӣ даъвоҳое менависед, бо чӣ забонҳое менависед. ҳамин ҳам бошад Тоҷикистон бигӯед, то дар бораи Тоҷикистон бинависед. ҳолон ки мавзӯи марзу бум ин мавзӯи нангу номуси ҳар яки мо ва шумо аст. дар баробаре ки таърихшиносо халқ кардан, бояд мардуми маҳаллӣ бинависад. дар баробаре ки сиёсатшиносо ҷуръаи сухани худшона гуфтан надоранд, пас мардум бояд сухани худша бигӯяд. худое накунад, ки ин даъвоҳои инҳо ба ҷанг бихезад. ино аллакай сарбозошонро зиёд карда истоданд дар марз. ино мехоҳанд аз Русия ва Турсия ҳавопаймоҳои бесарнишин бихаранд. яъне агар ба зорӣ нашуд, шояд худое накарда ба зорӣ ҳуҷум карда соҳибӣ кунанд. нодуруст нафаҳмед, вале ин мардум тайёрӣ дида истодааст дар назди марзи Тоҷикистон. мушкилӣ ҳаст, мушкилӣ вуҷуд дорад ва дар бораи ӯ бояд суҳбат кунем, баҳсҳо кунем ва ҳалли ӯро биҷӯем. агар мо чашмона пӯшидем, ин маънои ӯро надорад, ки ино дар назди марзи Тоҷикистону худшон тайёрӣ надида истодаанд. худое накарда, агар аз Афғонистон як тире тарафи Тоҷикистон кушода шавад, фикр мекунам якмин шуда инҳо аз фурсат истифода мебаранд. якмин шуда қирғизҳо фурсатро аз даст намедиҳанд. ва фикр мекунам тайёрие ки инҳо дида истодаанд, шояд барои ҳамин бошад. интизор ҳастанд, ки кай толибо ягон бадбахтӣ мекунанд. мудом ки имрӯз ино даъво карданд, мо бояд ҳамон лаҳза ба инҳо ҷавоби дуруст диҳем, яъне ҷавобе диҳем, ки дигар даъво надошта бошанд. бетараф набошед ҳамватанони азиз. худо ёру мададгоратон.